сабқати дав ва дучархаронӣ ба хотири гиромидошти сайёҳони дучархасавори кушташуда дар Данғара бо лаҳзаи хомӯшии ширкатдорон оғоз шуд. Так давайте почтим их память минутой молчания, если можно. дар мусобиқаи дав ва дучархаронӣ ки дар мавзеи истироҳатии Сафед Дара сурат гирифт, наврасони аз 12 сола то солмандони то 67 сола ширкат доштанд. бо ин мо ба халқи ҷаҳон муроҷиат кардани ҳастем ки халқи мо халқи меҳмондӯст аст ва ин корҳои тасодуфие ки шуда гузашт ино гузаро ҳастанд. дучархароное ки дар тоҷикистон қурбон шуданд, онҳо ва иҷа ба нияти нек омода буданд. дар сабқати дучархаронҳо ва дав ҳамзамон бо варзишгорони маҳаллӣ хориҷиёни дӯстдорони дав ва дучархаронӣ ширкат доштанд. онҳо аз баргузории чунин як сабқат ба поси хотири сайёҳони қурбоншуда истиқбол карданд. хуб, албатта ин ҳама як чизи беҳрам буд, лекин ва чизи ғамгин барои ҳама, на танҳо барои Тоҷикистон, лекин он кишварҳо аз куҷо ин ҷабрдида буданд. лекин ин мусобиқа як чиз хуб аст ки мо метавонем яъне дар ин ҷо ташкил кунем ва як чизи дигар кунем. сабқати давидан ва дучархаронӣ дар роҳи мушкили кӯҳии Сафед Дара баргузор шуд ва теъдоде аз ширкаткунандагон ҳатто ба хатти марра нарасиданд. тӯли сабқати дав 7.5 километр ва дучархаронӣ 6 километр ба баландии кӯҳ ҷараён гирифт. дучархаронҳо дар баландии 2590 метр ба марра расиданд. ман барои ин имрӯз омада ба ин намуди велосипедронӣ иштирок кардам ки он сайёҳоне ки кушта шуданд, онҳо рӯҳи онҳо шод бошанд ки онҳо донанд ки мо тоҷикистониён ҳеҷ гоҳ хотир намедем. албатта ки бисёр ёшҳоро мебинем ки ҳозир ба роҳҳои бад мераванд. мо мехостем ки ҳамин ёшҳоро ба ҳамин велоспорт ҷалб кунем. дар сабқати дучархаронҳо миёни мардон Марат Ҳикматуллоеви тоҷик ва миёни занҳо Никол Чени олмонӣ мақоми аввалро ба даст оварданд. дар мусобиқаи давидан Меҳрангез Назарова ва Меҳрубон Шамсиддинов пирӯз шуданд. ин мусобиқа идомаи маросимҳои варзишиву фарҳангӣ ба хотири гиромидошти қурбониёни ҳамлаи 29 июл дар шоҳрои Данғара ба гардишгарони хориҷӣ буд. дар ҳамлаи гурӯҳе аз ҷавонони ифротгаро 4 сайёҳи хориҷӣ кушта шуданд ва 3 нафарашон осеб диданд.